5 ширкати ҳавопаймои Русия ва 1 ширкати Тоҷикистон дар нимсолаи аввали соли равон дар фурудгоҳи Хуҷанд мусофирбарӣ карданд. Дар ин бора агентии ҳавонавардии мулкии Тоҷикистон иттилоъ доданд. Афзудааст ки шумораи умумии хатсайрҳои хизматрасонидашуда беш аз 1,6 ҳазор ададро ташкил дод, ки нисбат ба нимсолаи якуми соли гузашта беш аз 340 адад зиёд мебошад. Фурудгоҳи Хуҷанд ба 486 ҳазор мусофир хизмат расонидааст, ки ин нисбат ба нимсолаи якуми соли гузашта беш аз 119 ҳазор мусофир бештар аст. Агентии фурудгоҳи Хуҷанд низ афзоиш ёфта қариб 49 ҳазор тоннаро ташкил додааст. Фурудгоҳи Койлоб дар нимсола ба 152 ҳазор мусофир хизмат расонидааст, ки ин нисбат ба нимсолаи якуми соли гузашта қариб 3 ҳазор нафар зиёд мебошад. Дар нимсолаи якуми соли 2023 фурудгоҳи байналмилалии кишвар ҳамагӣ ба қариб 1,7 миллион мусофир хизмат расонидааст, ки аз ин қариб 1 миллион нафараш ба фурудгоҳи байналмилалии Душанбе рост меояд. Мусофирбарӣ аз тариқи фурудгоҳи байналмилалӣ дар 6 моҳаи соли равон нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта қариби 400 ҳазор нафар ё 30% афзоиш ёфтааст.